Ассалому алейкум, донишҷӯёни азиз. Имрӯз пешниҳоди шумо дарси аввалини ҳуқуқи соҳибкории ҷумҳурии Тоҷикистон, мафҳум, предмет ва методҳои ҳуқуқи соҳибкорӣ пешниҳод мегардад. Бояд зикр намуд ки мавзӯи мазкур аз 5 савол иборат мебошад: мафҳум ва предмети ҳуқуқи соҳибкорӣ, мафҳум ва аломатҳои фаъолияти соҳибкорӣ, методҳои ҳуқуқи соҳибкорӣ, принсипҳои ҳуқуқи соҳибкорӣ ва илми ҳуқуқи соҳибкорӣ. Барои он ки шумо пурра ин мавзӯъро аз худ кунед, барои шумо адабиёти муайян тавсия мешавад. аз ҷумла номгӯи 12 адабиёте пешкаш карда мешавад ки бевосита аз ҷониби устодони донишгоҳи миллии Тоҷикистон ва донишгоҳи омӯзгорӣ навишта шудаанд. бояд зикр кард ки китобҳои мазкур бо 3 забон, бо забони тоҷикӣ, русӣ ва англисӣ барои омӯзиши фанни ҳуқуқи соҳибкорӣ пешниҳод шудаанд ва ҳамаи китобҳое ки навишта шуданд бо акси ин китобҳо пешниҳоди шумо мегардад. ин гурӯҳи якуми адабиётҳо аст ки барои шумо тавсия мешавад ва фарогири китобҳои дарсию воситаҳои таълимӣ аст. гурӯҳи дуюм бевосита монографияҳо ва маводи конфронс аст ки аз ҷониби олимон навишта шуданд ва он фарогири илми ҳуқуқи соҳибкорӣ мебошад ва дар алоҳидагӣ метавонед онҳоро дастрас карда аз ҳуқуқи соҳибкорӣ бархурдор шавед. акнун мегузарем ба баррасии саволи аввал. мафҳум ва предмети ҳуқуқи соҳибкорӣ. агар имрӯз мо таҳлилҳо намоем, бевосита оид ба ҳуқуқи соҳибкорӣ дар адабиёти илмӣ мафҳумҳои гуногун пешниҳод карда мешаванд ва аксарияти олимон бо назардошти он ки ҳуқуқи соҳибкорӣ фарогири кадом маҷмӯи муносибатҳои ҷамъиятӣ аст, онро маънидод мекунанд ва дар айни ҳол мафҳуми умумӣ эътирофшудае ки ҷой дорад, ҳуқуқи соҳибкорӣ ҳамчун соҳаи комплексии ҳуқуқ аз маҷмӯи меъёрҳои ҳуқуқӣ иборат аст ки муносибатҳо оид ба амалӣ намудани фаъолияти соҳибкорӣ ва дигар муносибатҳои ба он алоқаманд, муносибатҳои дохили хоҷагӣ ва дохили корпоративӣ, инчунин муносибатҳо оид ба танзими давлатии фаъолияти соҳибкориро ба тартиб медарорад. предмети ҳуқуқи соҳибкорӣ бошад муносибатҳои соҳибкорие мебошанд ки бо меъёрҳои ҳуқуқи соҳибкорӣ онҳо танзим карда мешаванд ва аз худи слайд маълум мегардад ки имрӯз 4 гурӯҳи муносибатҳое ҷой дорад ки онҳо бевосита ба предмети ҳуқуқи соҳибкорӣ дохил мешаванд. аввалан муносибатҳое ки дар ҷараёни фаъолияти амалнамоии фаъолияти соҳибкорӣ ба миён меоянд, яъне он муносибатҳое аст ки имрӯз кулли субъектони хоҷагидоре ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон онҳо ба ин фаъолият машғул ҳастанд, ба ин гурӯҳи муносибатҳо дохил карда мешавад. онҳо ба истифодабарии молу мулк, фурӯши мол, истеҳсоли мол ё ин ки хизматрасонӣ, иҷрои кор фаъолияти худро ба сомон мерасонанд. гурӯҳи дуюми муносибатҳо муносибатҳое ки ба муносибатҳои соҳибкорӣ алоқаманданд. яъне агар имрӯз мо марҳилаҳои ба амалбарории фаъолияти соҳибкориро таҳлил кунем, баъзан ҳолатҳое ҷой дорад ки то ба оғози фаъолияти соҳибкорӣ ё баъд аз қатъи он ба муносибатҳои соҳибкорӣ рабт дорад. масалан, ба қайдгирии давлатии субъекти фаъолияти соҳибкорӣ, омода намудани ҳуҷҷатҳои таъсисӣ барои ба қайдгирии фаъолияти соҳибкорӣ ва ғайра. гурӯҳи сеюми муносибатҳо муносибатҳои дохили хоҷагӣ ё дохили корпоративӣ мебошанд. бояд зикр намуд ки имрӯз муносибатҳои корпоративӣ унсури таркибии ҳуқуқи соҳибкорӣ гардиданд ва бевосита дар муносибатҳои ҳуқуқи соҳибкорӣ ҷойи асосиро ишғол мекунанд. масалан, бастани шартномаҳо аз ҷониби соҳибкор бо мизоҷон, истеъмолкунандагон, пешбурди фаъолияти меҳнатӣ ба кор қабул кардан, аз кор озод кардани кормандони ташкилот муассиса корхона ва ғайра. ва гурӯҳи чоруми муносибатҳо оид ба танзими давлатӣ мебошад. яъне имрӯз мо мебинем ки дар муносибатҳои танзими давлатӣ як қатор шаклҳо аз ҷумла танзими мустақим ва ғайримустақим ҷой дорад ки
он ба андозбандӣ, иҷозатномадиҳӣ, назорати субъекти фаъолияти соҳибкорӣ, санҷиши субъекти фаъолияти соҳибкорӣ ва ғайра равона шудааст. акнун мегузарем ба баррасии саволи дуюми мавзӯи имрӯзаи мо. агар имрӯз мо таҳлил намоем, қонунгузории соҳибкории ҷумҳурии тоҷикистон фарогири як қадор санадҳои меъёри ҳуқуқие мебошад, ки онҳо дар худ истилоҳоти муайянеро ҷойгир намуданд ва хушбахтона имрӯз дар ҷумҳурии тоҷикистон қонун дар бораи ҳимоя ва дастгирии давлатии соҳибкорӣ аз соли 2014 мафҳуми расмии фаъолияти соҳибкориро пешбинӣ менамояд. яъне фаъолияти соҳибкорӣ фаъолияти мустақил ба таваккал амалишавандаи шахсони бо тартиби муқаррар намуда ба қайд гирифта шуда мебошад, ки барои ба даст овардани фоида аз истифодаи молу мулк, истеҳсол, фурӯши мол, иҷрои кор ва ғайра равона шудааст. ва аз мафҳуми зикршуда мо метавонем як қатор аломатҳои фарқкунандаи фаъолияти соҳибкориро аз дигар намудҳои фаъолият ҷудо кунем. аввалан, бевосита мустақилияти фаъолияти соҳибкорӣ. агар имрӯз мо таҳлил намоем, ҳар нафар субъекти хоҷагидоре ки фаъолияти соҳибкориро пеш мебарад, он нафар дар фаъолияти худ озод аст. ҳеҷ мақомоти давлатӣ, шахси алоҳида ҳуқуқ надорад, ки барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ аз ҷумла интихоби соҳа, самт ё шакли фаъолияти соҳибкорӣ ба ӯ дастуре диҳад ё ки дар асоси шартҳои муайян оғоз намудани фаъолияти соҳибкориро ба зиммаи ӯ гузорад. ҳар соҳибкор дар асоси қонун фаъолият менамояд ва худаш муайян мекунад, ки дар кадом соҳа кору фаъолият кунад, кадом самт ё шакли соҳибкориро интихоб кунад, ба кадом миқдор ва ҳаҷм даромад ба даст гирад. дуюм аломати фаъолияти соҳибкорӣ таваккали соҳибкорӣ аст. таваккали соҳибкорӣ дар он ифода меёбад, ки фаъолияти соҳибкорӣ ё ба даст овардани фоидаро ба назар дорад ё ки дидани зарари муайянро. чунки таваккал ҳамеша эҳтимолияти ба даст овардани фоида ё зарарбинӣ аз фаъолияти муайянро дорад ва ҳатто имрӯз олимон таваккалро ба ду гурӯҳ ҷудо менамоянд: таваккали асоснок ва таваккали беасос, ки имрӯз аз нигоҳи қонунгузорӣ таваккали асоснок боиси пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ мегардад. ва сеюм, мунтазам ба даст даровардани фоида аз истифодаи молу мулк, фурӯши кор, мол, иҷрои кор ё расониндани хизмат. агар имрӯз мо таҳлил намоем, дар худи қонун вақте ки мафҳум пешниҳод карда мешавад, бевосита мунтазам будан, яъне доимӣ будани фаъолияти соҳибкорӣ ба чашм мерасад. яъне як маротиба не, ду маротиба не, аз ин бештар фаъолияте ки соҳибкор ба сомон мерасонад боиси гирифтани фоида мегардад. ва дар ҳамин аломати фаъолияти соҳибкорӣ роҳҳои ба даст овардани фоида пешбинӣ шудааст, ки онҳо ҳам бошанд истифодаи молу мулк, фурӯши мол, иҷрои кор ва расониндани хизмат аст. ва акнун имрӯз ки ба қонунгузорӣ мо назар меафканем, дар қонунгузории кишвар дар баробари ин ҳолатҳо дар мафҳуми расмие ки мо дидем истеҳсолот пешбинӣ шудааст. яъне ҷараёни истеҳсолот марҳилаи аввалини оғози фаъолияти соҳибкорӣ аст, ки мин баъд дар натиҷа фаъолияти соҳибкорӣ боиси ба даст овардани фоида мешавад. ва чорум, ба сифати соҳибкор ба қайд гирифта шудан аст. имрӯз агар таҳлили қонунгузории кишварро мо ба роҳ монем, мебинем ки мувофиқ қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ба қайдгирии давлатӣ, шахсони ҳуқуқӣ ва соҳибкорони инфиродӣ, ҳар соҳибкор ӯҳдадорӣ ба зимма гирифтааст, ки пеш аз оғози фаъолияти худ дар мақомоти андоз худро ба қайд гирад ва баъд аз гирифтани шаҳодатномаи ба қайдгирӣ ё барои субъектони соҳибкори инфиродӣ бошад шаҳодатнома ва патент, баъд фаъолияти худро оғоз кунад. дар ҳолати надоштани шаҳодатнома ё аз қайди давлатӣ нагузаштан, фаъолияти ӯ ғайриқонунӣ эътироф карда мешавад ва боиси ба вуҷуд омадани ҷавобгарии ҳуқуқӣ мегардад. акнун мегузарем ба
саволи сеюми мавзӯи имрӯза. бояд зикр кард ки дар ҳуқуқи соҳибкорӣ ба монанди дигар соҳаҳои ҳуқуқ методҳо ҷой доранд ва методҳои ҳуқуқи соҳибкорӣ танзимнамоии тарз ва усулҳои ҳуқуқии таъсиррасонӣ ба муносибатҳои соҳибкорӣ фаҳмида мешавад ки предмети танзимнамоии ҳуқуқи соҳибкориро ташкил медиҳад ва имрӯз аз нигоҳи назариявӣ методҳои ҳуқуқи соҳибкориро ба ду гурӯҳ ҷудо менамоянд: методҳои императивӣ ва диспозитивӣ. аммо дар ҳуқуқи соҳибкорӣ махсусиятҳое ҷой доранд ки бо назардошти мафҳум ва предмети ҳуқуқи соҳибкорӣ ин методҳоро мо ба се гурӯҳ ҷудо намудем. аввалан методи мустақилона ҳал намудани масъалаҳо ё созиш, яъне дар ҳуқуқи соҳибкорӣ ба субъекти соҳибкор имконияти муайян намудан ва ҳал кардани масъалаҳои ҷойдоштаи баҳснок бевосита бо роҳи созиши тарафҳо пешбинӣ карда мешавад. дуюм, методи навиштаҷоти ҳатмӣ. ҳолатҳое ҷой дорад ки дар қонунгузорӣ бевосита муҳлатҳои муайян пешбинӣ шудаанд ё ин ки барои иҷрои ӯҳдадориҳо ба зиммаи соҳибкор корҳоеро гузоштаанд. масалан мувофиқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳимоя ва дастгирии давлатии соҳибкорӣ бевосита маҷмӯи ӯҳдадориҳое ба зиммаи соҳибкор вогузор карда мешавад ки мутобиқи методи мазкур ӯ онро бояд иҷро кунад. масалан сари вақт пардохт намудани андозҳо, додани музди меҳнати корманд, пешбурди фаъолият дар асоси санадҳои дахлдор ва ғайра. сеюм, методи тавсия. дар ҳуқуқи соҳибкорӣ ҳолатҳое ҷой дошта метавонад ки аз ҷониби мақомоти давлатӣ барои хубтар, мунтазам инкишоф додани фаъолияти соҳибкорӣ тавсияҳое пешниҳод мегардад ё ин ки гурӯҳи дуюми тавсияҳо он тавсияҳое мебошанд ки бевосита аз ҷониби худи соҳибкорон ба соҳибкорони дигар пешкаш карда мешаванд. саволи чороми мавзӯи имрӯзаамон принсипҳои ҳуқуқи соҳибкорӣ аст. принсипҳои ҳуқуқи соҳибкорӣ он асосҳои аввалини ҳуқуқӣ ба танзимдарории фаъолияти соҳибкорӣ мебошанд ки тамоми мазмун ва моҳияти ҳуқуқи соҳибкориро ифода менамояд ва агар имрӯз мо назар афканем дар баробари предмет, метод, принсипҳо низ маҳаки муайянкунандаи соҳаи ҳуқуқ баромад мекунанд ва онҳо асосҳое мебошанд ки бидуни риоя кардани он пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ дуруст ва муваффақ буда наметавонад. ва дар ҳуқуқи соҳибкорӣ имрӯз 7 принсипро мо метавонем пешниҳод кунем. аввалан, озодии фаъолияти соҳибкорӣ. чуноне ки ҳангоми таҳлили мустақилияти фаъолияти соҳибкорӣ дар ҳангоми баён кардани аломатҳои фаъолияти соҳибкорӣ гуфта гузаштем, ҳар соҳибкор ба қайдгирии фаъолияти худ, пешбурди фаъолияти худ, интихоби самту шаклу роҳҳои фаъолияти худро худ муайян менамояд. аммо ин маънои онро надорад ки соҳибкор дар доираи қонун бояд фаъолият накунад, чунки озодии фаъолияти соҳибкорӣ дар ҳадду ҳудуде қарор дорад ки имрӯз қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон онро пешбинӣ менамояд. дуюм, баробарҳуқуқии ҳамаи шаклҳои моликияте ки дар фаъолияти соҳибкорӣ истифода мегардад. агар имрӯз мувофиқи қонунгузории ҷумҳурии тоҷикистон дар кишвари мо бевосита моликияти хусусӣ, моликияти давлатӣ ҷой дошта бошад, соҳибкор метавонад бо истифода аз намуди ин шаклҳои моликият барои пешбурди фаъолияти худ машғул шавад. масалан, як нафар соҳибкор ба хизматрасонии нақлиётӣ ё ин ки ба ибораи дигар таксӣ машғул аст. вай ҳақ дорад воситаи нақлиёти шахсии худро ба ин кор ҷалб намояд, дар ширкати худро ба қайд гирад ва фаъолияти соҳибкории хизматрасонии нақлиётиро пеш барад. нафари дигар ҳақ дорад бо иҷора гирифтани воситаи нақлиёти ширкат ҳамин намуди фаъолиятро ба анҷом расонад. ва нафари сеюм ҳақ дорад бо гирифтани маблағи қарз ё гирифтани қарз барои харидории воситаи нақлиёт ин намуди воситаи нақлиётро ба худ гираду ба фаъолияти хизматрасонии нақлиётӣ машғул шавад. дигар, озодии рақобат ва маҳдуд кардани фаъолияти соҳибкорӣ аст. агар имрӯз таҳлил намоем,
فعالیت صاحبکاری بدون رقابت بودن نمیتواند و در مناسبت‌های صاحبکاری رقابت مسابقه آزاد بین سوبیکتان خواجگیدار است و اکثریت ادبیاتی که امروز رقابت را تحلیل میکنند آن را به دو گروه جدا مینمایند: رقابت نرخی و رقابت غیر نرخی. رقابت نرخی وقتی که سوبیکت صاحبکاری بواسطه نسبت به صاحبکار دیگر نرخ مال معین را کمی پایانتر میکند و رقابت غیر نرخی باشد در برابر جای داشتن نرخ‌های یگانه صاحبکار یگان نمود خدمترسانی علاوگی را به مزاج پیشنهاد میکند که آن را جلب میکند و در بازار میتواند برای پیشبرد فعالیت خواجگیداری با همکاری نماید و محدود کردن فعالیت انحصاری باشد. موافق قانونگذاری کشور از جمله قانون جمهوری تاجیکستان درباره حمایه رقابت پیش بینی می شود. فعالیت انحصاری این فعالیت با قانونمند شده سوبیکتان خواجگیدار می باشد که یک حکمرانی آن را در بازار تامین می کند. پس امروز قانونگذاری ضد انحصاری کشور آن را منع نموده است و برای صاحبکاران برای پیشبرد فعالیت آنها امکانیت‌های فراخ را داده است. دیگر به دست آوردن فایده همچون مقصد فعالیت صاحبکاری، یعنی همه گونه سوبیکت صاحبکار که امروز در بازار جای دارد آنها کوشش اساسیشان با آن روانه شده است که از فعالیت خود درآمد به دست بیارند. یعنی فعالیت صاحبکاری از دیگر نمودهای فعالیت با آن فرق دارد که در نتیجه فعالیت صاحبکاری سوبیکت خواجگیدار درآمد مفید به دست می‌آورد. پس همه گونه فعالیت صاحبکاری با آن روانه شده است که فایده منتظم به دست آورده شود. دیگر تنظیم دولتی فعالیت صاحبکاری در جامعه که دولت حقوق بنیاد است و در آنجا قانونگذاری کشور جای دارد، مقامات دولتی فعالیت می نمایند که در اساس قانون پیش بردن فعالیت صاحبکار را نظارت می کنند و شکل‌های گوناگون تنظیم جای دارد که آنها از جانب مقامات وکالتدار عملی کرده می شوند. مثلا نظارت یا تنظیم اندازبندی که صاحبکار سری وقت انداز خود را می سپارد. آیا منبع‌های اندازبندی که در صاحبکار جای دارد آنها پورا نشان داده شدند هنگام پیشنهاد حسابات اندازبندی، یا اینکه اجازتنامه‌ای که صاحبکار گرفته است مطابق با مقصد و طلبات اجازتنامه رعایت می شود؟ در برابر این آیا صاحبکار در فعالیت خود به فعالیت ضد انحصاری دست نمی‌زند و غیره؟ همه این توسط مقامات دولتی در علیحدگی به فعالیت صاحبکاری نظارت فعالیت صاحبکاری روانه شدند که در عموم تنظیم دولتی را در بر میگیرند. بعداً موافقت منفعت‌های خصوصی و عمومی در فعالیت صاحبکاری ذکر نمودن به مورد است که صاحبکار نباید با منفعت‌های شخصی فعالیت را به انجام رساند و من بعد آن باعث ضرر رسانیدن به استعمال کنندگان یا مزاجان گردد. مثلا صاحبکار به استحصال مالی معین مواد خوراکواره مشغول است. آن مواد خوراکواری باید به طلبات بخطری و صفت جوابگو باشد. آن باعث ضرر رسانی به سلامتی شهروندان علیحده نگردد. و آخران قانونیت در فعالیت صاحبکاری ذکر نمودن به مورد است که قانونیت این انیق و بیچون و چرا اجرا کردن کل سندهای معیاری حقوقی از جانب صاحبکاران می باشد. پس صاحبکار در اساس کنستیتوسیون کشور، قانونهای کنستیتوسیونی، قانونهای جاری، کودکس‌ها، قرارهای حکومت، فرمانهای پرزیدنت و دیگر سندهای معیاری حقوقی که در کشور ما عمل میکنند باید فعالیت خود را درست برآورند. میگذاریم به بررسی سوال دیگر موضوع امروزه ما، علم حقوق صاحبکاری. واقعا امروز در جمهوری تاجیکستان طول بیش از 30 سال می شود که علم حقوق صاحبکاری رشد کرده ایستاده است. اگر تحلیل قانونگذاری کشور و علم حقوق صاحبکاری کشور را ما براه مانیم، میبینیم که از سال 1981 این جانب با تأسیس یافتن کافه حقوق خواجگی و قانونگذاری مهنت به واسطه علم حقوق صاحبکاری در جمهوری تاجیکستان مورد تحلیل و بررسی قرار داده شد و تا سال 1991 آن همچون حقوق خواجگی معنی داد می گردید
ва соли 1991 бо гузариш ба иқтисодиёти бозоргонӣ илми ҳуқуқи хоҷагӣ табдил ёфт ба илми ҳуқуқи соҳибкорӣ ва кафедраи ҳуқуқи соҳибкорӣ ва тиҷорат ки дар факултети ҳуқуқшиносӣ амал мекунад аз соли 1991 инҷониб ҳамчун кафедраи ҳуқуқи соҳибкорӣ ва тиҷорат ба таҳлили паҳлӯҳои алоҳида сантҳои алоҳидаи илми ҳуқуқи соҳибкорӣ машғул шуд ва хушбахтона имрӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон шӯроҳои диссертатсионӣ бо ихтисоси 120003 ҳуқуқи гражданӣ, ҳуқуқи соҳибкорӣ, ҳуқуқи оилавӣ, ҳуқуқи байналмилалии хусусӣ таъсис дода шуданд ки даҳҳо нафар рисолаҳои докторӣ ва садҳо нафар рисолаҳои номзадии худро бо ихтисоси ҳуқуқи соҳибкорӣ ҳимоя намуданд ва паҳлӯҳои алоҳидаи ҳуқуқи соҳибкориро мавриди таҳлил қарор доданд ва илми ҳуқуқи соҳибкорӣ дар маҷмӯъ низоми донишҳо, назарияҳо, ақидаҳо оид ба танзими ҳуқуқи муносибатҳои соҳибкорӣ, дигар муносибатҳои ба он алоқаманд, қонунияти инкишоф, амалинамоии қонунгузорӣ, тарзи ноил шудан ба самаранокии он ва воситаҳои гирифтани донишҳои нави зарурӣ ва ба такмили ояндаи ин соҳаи ҳаётан муҳим равона шудааст. агар имрӯз мо таҳлил намоем, дар илми ҳуқуқи соҳибкорӣ баҳсҳои гуногун ҷой дорад. аз замони ба вуҷуд омадани илми ҳуқуқи соҳибкорӣ то солҳои 1960 консепсияҳои гуногуне ҷой доштанд ки илми ҳуқуқи соҳибкориро таҳлил ва баррасӣ менамуданд. аз соли 1960 инҷониб аллакай консепсияи нав мустақил будани ҳуқуқи соҳибкорӣ ба вуҷуд омадааст ва дар ҷумҳурии Тоҷикистон дар давоми истиқлолияти давлатӣ ва қаблан ду консепсие ки то имрӯз ҷой дорад, консепсияи соҳаи комплексӣ будани ҳуқуқи соҳибкорӣ ва консепсияи соҳаи мустақил будани ҳуқуқи соҳибкорӣ мавриди баҳс қарор дода мешавад ва олимоне ки андеша доранд ки предмети ҳуқуқи соҳибкорӣ фарогири меъёрҳои ҳуқуқи маъмурӣ, ҳуқуқи гражданӣ ва дар маҷмӯъ меъёрҳо ва муносибатҳои ҳуқуқи оммавӣ ва ҳуқуқи хусусӣ ҳастанд, онҳо тарафдори консепсияи ҳуқуқи соҳибкорӣ ҳамчун соҳаи комплексии ҳуқуқ мебошанд ва олимоне ки имрӯз аз соли 1960 инҷониб аз ҷумла пешниҳодҳои олимон Лаптев, Мамутов ва Мартимянов ки мебошад, мустақилияти ҳуқуқи соҳибкориро пешкаш менамоянд ва мустақилияти ҳуқуқи соҳибкорӣ дар он ифода меёбад ки дар баробари ҳуқуқи гражданӣ ки имрӯз ҳуқуқи маданӣ шудааст ва предмет, метод, принсип ва рӯбарӯ шудааст, онҳо мустақил мебошанд ва фарогири он муносибатҳое мебошанд ки танҳо мутааллиқи ҳуқуқи соҳибкорӣ ҳастанд. аз ин рӯ дар ҷумҳурии Тоҷикистон олимон андешаи онро доранд, гурӯҳи олимон ки ҳуқуқи соҳибкорӣ соҳаи комплексӣ аст ва гурӯҳи дигари олимон тарафдори он ҳастанд ки ҳуқуқи соҳибкорӣ дар кишвари мо аллакай ҳамчун соҳаи мустақил баррасӣ карда мешавад. дар илми ҳуқуқи соҳибкорӣ ба истиснои ин баҳсҳо имрӯз баҳси қабули кодекси соҳибкории ҷумҳурии Тоҷикистон истодааст ки тарафдорони худро пайдо намудааст ва он низ дар мақолаҳои илмӣ, дар монографияҳо мавриди таҳлилу таҳқиқ қарор дорад. донишҷони азиз, имрӯз мо пурра мавзӯе ки мавриди баррасӣ қарор додем, яъне мавзӯи якуми ҳуқуқи соҳибкориро пешкаши шумо намудем. мавзӯи мазкур аз 5 савол иборат буд. андеша дорем ки ба шумо мақбул буд. хайр то дарсҳои минбаъда.